наздикони Фарангис Сафарова стюардесаи ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр ки ба гуфтаашон дар ҷои кор гирифтори коронавирус шуду даргузашт, аз ширкати корфармо ҷуборонпулӣ мехоҳанд. Фарангиси сол дошт ва аз ӯ духтари ноболиғ боқӣ мондааст. Азизмурод Сафаров, падари Фарангиси ҷавонмарг, мегӯяд қариб 1 сол аст ки муроҷиати онҳо ба Сомон Эйр барои ҷуборонпулӣ ҳалношуда боқӣ мондааст. Бар асоси арзи Сафаров ки рӯзноманигор Раҷаби Мирзо дар гурӯҳи ахбор барои афкор нашр кардааст, Фарангис Сафарова аз соли 2013 дар ширкати Сомон Эйр ба сифати стюардеса кор мекард. 29 июни соли 2020 пас аз бозгашт аз рейси навбатӣ аз Алмато ӯ худро ноҳинҷор эҳсос намуд. чун авҷи бемории коронавирус буд, ӯ фавран ба бахши тиббии фурудгоҳи Душанбе муроҷиат кард. маълум гашт ки бадбахтона Фарангис ба ин беморӣ гирифтор шудааст. дар ин бора маълумотнома ҳам доданд. мутаассифона ӯро аз коми марг наҷот дода натавонистанд ва 6 июли соли 2020 ду фарзанди ноболиғи худро боқӣ гузошта фавтид, изҳор доштааст Азизмурод Сафаров. ӯ афзуд ки шаҳоданомаи фавт низ ишора шудааст ки раҳматӣ аз коронавирус даргузашт. ҳуқуқшиносон ба хонаводаи ҷабрдида фаҳмонданд ки вақте корманд ҳангоми иҷрои вазифаҳои хидматӣ бемор мешаваду ин боис ба марги ӯ мегардад, қонунгузори ҷуборонпулӣ муқаррар намудааст ва ӯ бояд ба роҳбарияти Сомон Эйр дар ин бора муроҷиат намояд. Сафаров изҳор доштааст ки гарчанде ҷуборонпулии духтарашро баргардонда наметавонад, тариқи гирифтани ҷуборонпулӣ ақаллан сарпаноҳе барои фарзандони ноболиғаш харанд ё харҷи таҳсилашонро диҳанд. падари ҷабрдида мегӯяд моҳи сентябри соли 2020 бо мактуб ба роҳбарияти Сомон Эйр муроҷиат намуд, вале масъала ҳалли худро наёфтааст. феълан назари ҷониби Сомон Эйр дар бораи ин иддао маълум нест ва дар сурати дастрас шудан дар ин саҳифа нашр хоҳад шуд. наздикони Фарангис бо маслиҳати ҳуқуқшиносон зимни талаби ҷуброн ба банди 343 кодекси меҳнати Тоҷикистон такя мекунанд ки кафолатҳои ҷуброни зарар бо сабаби бад шудани саломатӣ ва фавти корманд пешбинӣ шудааст. онҳо мегӯянд дар қисми 6 ин қонун ба таври равшану фаҳмо зикр шудааст ки дар сурати фавти корманд дар ҳолатҳои вобаста ба кор ба одами фавтида ба андозаи на камтар аз музди меҳнати 60 моҳа кӯмакпулии яквақта дода мешавад.